муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни якум рақами рейтинг Макс Холлоуэй ва шашум рақами рейтинг Ҷош Эммет дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 2 декабр дар турнири UFC Fight Night баргузор гардад. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. Президенти UFC Дана Вайт гуфт ки кадом ҷангварони UFC дар ояндаи наздик ситораҳои асосии ташкилоти UFC шуда метавонанд. айни замон якчанд ҷангвароне ҳастанд ки онҳо ситораҳои асосии UFC шуда метавонанд. Ҳамза Чимаев худи ҳозир ӯ ситораи калон аст ва ба наздикӣ ӯ барои камарбанд ҷангида метавонад. Ҳамчунин Шон Омели ҳаст ки чанд муддат пеш пирӯз шуда чемпион шуд. боз Шон Стрикланд ҳафтаи гузашта ӯ барои ягон кас шавқовар набуд, аммо ҳозир боша ҳама оиди ӯ гап зада истодаанд, гуфтааст Вайт. Ва дӯстон, ин суханони Дана Вайт боз як маротибаи дигар тасдиқ мекунанд ки агар Ҳамза Чимаев Павло Костаро шикаст диҳад, пас бо эҳтимоли калон ба ӯ муҳорибаи унвонӣ медиҳанд, чунки айни замон Ҳамза дар ҳақиқат яке аз ситораҳои калони UFC аст. сармураббии зали ЭКА Хавьер Мендес боварӣ дорад ки муҳорибаи шогирдаш Умар Нурмагомедов зидди чемпион Шон Омели муҳорибаи калон ба монанди муҳорибаи Ҳабиб ва Конор шуда метавонад. Биён суханҳои мураббиро гӯш мекунем. ман фикр мекунам ки муҳорибаи Умар зидди Шон метавонад ки муҳорибаи калон ба монанди муҳорибаи Макгрегор зидди Ҳабиб шавад. ягона чиз ин аст ки Омели аз Макгрегор дида бо интизом ва бо эҳтиромтар аст. Омели ягон вақт дин, кишвар ва оилаи рақибонашро пас намезанад. ман боварӣ надорам ки Шон ин корҳоро кунад. ӯ ҳамаи корҳои худро танҳо бо Умар ҳал мекунад. ҷангваро метавонанд ки оиди якдигар чизе ки хоҳанд гӯянд, аммо онҳо набояд ки дин, кишвар ва оиларо даст расанд. ман бесаброна муҳорибаи Умар ва Шонро дар оянда интизорам. ҳозир боша мо осеби худро баъди ҷарроҳӣ барқарор карда истодаем ва умедворам ки соли оянда мо муҳориба мегузаронем ва баъди як-ду ғалаба бо чемпион вомехӯрем ва барои мо фарқ надорад ки чемпион кӣ мешавад, аммо умедвор мешавем ки чемпион Омели мемонад, чунки ӯ ҷангвари хеле дурахшон аст ва бори аввал аст ки дар вазни 61 килограмм чунин ҷангвари машҳур пайдо шудааст. агар ки Омели то омадани вақти Умар чемпион монад, пас ин муҳориба барои мо бузургтарин тӯҳфа мешавад, гуфтааст Мендес. хотиррасон мекунем ки Умар Нурмагомедов айни замон 11-ум рақами рейтинги вазни 61 килограмм аст. ана Шон Омели боша чемпиони ин вазн аст. шаби гузашта маълум шуд ки варзигари бразилӣ, яке аз бародарони Бонфилмҳо, аз муҳориба зидди Нурулло Алиев даст кашид. аз рӯи овозаҳо ташкилоти UFC ба Нурулло Алиев ва ба Исмаил Бонфилм муҳориба пешниҳод карданд ва Нурулло ин муҳорибаро қабул кард. аммо варзигари бразилӣ Исмаил Бонфилм ин муҳорибаро қабул накард ва ба ҷои муҳориба зидди Нурулло Алиев, ӯ муҳориба зидди ҷангвари амрикои 40-сола Винг Пичелро қабул кард. яке аз инсайдерҳои хориҷӣ ба журналисти машҳур Нолан Кинг муроҷиат карда гуфт ки чаро шумо ба бародарони Бонфилмҳо муҳорибаҳои осон медиҳед, баъди оне ки сатҳи аслии онҳоро ҷангвари хуб исбот кард. барои чӣ шумо муҳориба зидди Нурулло Алиевро рад кардед, навиштааст ин инсайдер. хотиррасон мекунем ки Исмаил Бонфилм рекорди 19-4 дорад ва дар муҳорибаи охирони худ зидди Беноид Сендени дар якум раунд шикаст хӯрда буд. бародари ӯ Габриэл Бонфилм боша ҷангвари бебоғ буда дар вазни нимёна баромад мекунад. худи Исмаил боша дар вазни сабук баромад мекунад. ва чӣ гуна ки мебинем дӯстон, ӯ муҳориба зидди ҷангвари ҷавон Нурулло Алиевро рад кард ва муҳориба зидди ҷангвари 40-соларо қабул кард. акнун дастаи Нурулло Алиев ният доранд ки дар турнири UFC 294 баромад кунанд ва айни замон онҳо интизори номи рақибанд. то ҳол рақиби онҳо маълум нест, аммо дӯстон умедвор мешавем ки барои Нурулло рақиб ёфт мешавад ва мо муҳорибаи ӯро дар турнири UFC 294 дар Абудаби мебинем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.